Милиция шаҳри Конибодом аз ошкорсозии чорводуздӣ хабар медиҳад. Абдулҳай Усмонов гумонбари ҷинояти дуздӣ давоми моҳи апрели соли 2020 аз ҳудуди заминҳои боғдории ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом ду сармоли калони шохдор тасарруф намуда, баъди як соли нигоҳубин чорвои бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро ба фурӯш бароварда дастгир шуд. ҳамчунин нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Конибодом ноболиғи 16-солаеро бо гумони дуздии як сар чорво боздошт намуданд. ошкор намудани ҷиноятҳои солҳои пеш содиршуда дар баробари самти афзалиноки фаъолияти милитсия будан боз аз он ҷиҳат дилписанд аст, ки ҷомеа аз ҳаракатҳои хавфнок, эмин ва ҷинояткор беҷазо намемонад. тасдиқи ин гуфтаҳоро дар амалу рафтори шаҳрванд Усмонов Абдулҳай Атамҷонович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом дидан мумкин аст, ки бо ҷурми дуздии моли калони шохдор дастгир шуд. ҳарчанд чапдастӣ моҳи апрели соли 2020 содир шудааст, бо гузашти як сол ҳақ ба ҳақдор расид. шумо аз куҷо медонистед, ки ман дар ин мавзеъ чорво нигоҳ дошта мешавам? ман вай соле ки омадам, ман аввал як чағза дидам, соҳибашон набуд, сони дуташа гром рафтам. дуздиҳо дар ҳудуди заминҳои боғдории ҷамоати деҳотии Пулотон содир шуданд. гумонбаршуда Усмонов яку як бора ду сармоли калони шохдори хоҷагидоронро, ки шабона беназорат меистод, тасарруф намуда, он замон ба ҳар кадоми 7000 сомонӣ зарар мерасонад. Як рӯз биём говам нест дар ҳамин ҷо. Фақат ҳамин зиндагон ва апшти говам буд. ҳамин фаргӯз бидем нест, ки дарро ковуков кардем, дар милитсия муроҷиат кардем, раса кофтем. Баъди як сол дар бозор барои даст ёфтем. тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори ҷиноятӣ ва ба даст наафтодан яку як бора аз фурӯхтани чорво худдорӣ карда умед дошт бо гузашти вақт ҳодиса фаромӯш ва ӯ беҷазо мемонад. бо ҳамин ният баъди як соли нигоҳубин чорвои бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро ба фурӯш бароварда бошад ҳам моли касб ба ӯ насиб накард. дар ҳудуди молбозори шаҳри Конибодом ба даст афтод. бутун зиндагои мо аввали ҳамин молу ҳол мефурӯшем, яхташа фурӯшем, як сол мисол оиламо кати зиндагӣ мекунем. Продукту мерасад. як сол мои мана зиқ кард, расо диққат кард, кофтем. мана худо бо насиби мо будааст, баъди як солу 13 рӯз ёфтем, раҳмат. ҷабрдидаҳои ҷиноят замоне моли худро аз даст доданд, ки чорво дар саҳро шабона беназорат меистод. пайти муносиб ба кажрафториҳо замина гузошт. ду сармоли калони шохдор предмети дуздиҳо безарар ва дар ҳолати парваришёфтагӣ ба фоидаи ҷабрдидаҳо ба соҳиби аслӣ баргардонида шуд. натиҷаи ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ имкон дод дар шаҳри Конибодом боз як ҳолати чорводуздӣ бо изи гарм ошкор шавад. шахси номаълум, ки баъдан милитсия шахсияти ӯро муайян кард, шаби 3 ба 31 май тариқи пинҳонӣ аз заминҳои саҳроии хоҷагии деҳқонӣ Энаҷон Боиматова воқеъ дар ҷамоати Пулотони шаҳри Конибодом як сармоли калони шохдори ба шаҳрванд Абдураҳмон Холиқов тааллуқ доштаро тасарруф намудааст. ҳаминҷо мо дидем, ки шубҳа кардем, ки ҳамин гова кушода рафтагӣ. баъд вақти кофтем ба милисаҳо хабар додем, бо ёрдами милисаҳо ҳамин гова ёфта ҳаминҷо бовардем. нозирони минтақавии милитсия бо гирифтани ахборот ҳудуди молбозори шаҳри Конибодомро санҷиш намуда, ноболиғи 16-солаеро ҳангоми фурӯхтани чорвои дуздидашуда дастгир карданд, ки дар авҷи камолот ба кажрафторӣ майл пайдо намуда бори аввал ҷиноят содир намудааст. нафаре, ки ҷиноят содир намуда ба ҷомеа нороҳатӣ меоварад, албатта мутобиқи меъёрҳои қонун беҷазо нахоҳад монд. аммо шаҳрвандонро низ зарур аст дар ҳифзи моликияти худ қатъӣ ва эҳтиёткор бошанд.